яъне ки ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия ба мушкилот дучор мешавад, рӯбарӯ мешавад, ана ҳамин рақамҳое ки бояд пешкаши муҳоҷирон карда шавад, ҳамун шахсияте ки ҳузур надорад дар ҷош одаме ки давернус дорад метавонад ки иштирок кунад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастен. ҳатман видеода лайк монен ва то охирша тамошо кунен. Тамошобинони азизу гироми қадр, як хушхабар ба маълумоти шумо мерасонам. 800 донаи дига билет мондагии ай конкурси ма аллакай рӯзи финал аниқай. Метавонен ки ин ҳамин нафарое ки тамошо кардесен бидроен як бори дига вақти худтона бисанҷен билет бихарен. Ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. ин ҳамин номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номери WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебурад. Сумтона партоен, чектона роӣ кунен, тамом. Бародари азиз, ин ҳамин нафаре ки те тамошо кардесай, бидро як бор вақта бисанҷ, ҳозир билет бихар. Ҳамагӣ 74 дона приз мондагием, бо барои одамое ки билети бисёр мехаранд 10 та дополнительни призай. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Як ахбороти нав. Муҳоҷирон барои ҳалли мушкилашон имкон пайдо карданд ба мақомот муроҷиат намоянд. Мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ахиран барои ҳалли мушкилоти муҳоҷирон дар ғарибӣ бахусус дар Федератсияи Русия телефони бовариро роҳандозӣ намудааст. Дар Федератсияи Русия телефони боварӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ ба кор даромадааст. иттилоъ додааст намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия ба мушкилот дучор мешавад, рӯбарӯ мешавад, як рақами боварӣ барои ана ҳамон муҳоҷирон пешниҳод карда шуд ки метавонанд ба ана ҳамон рақамҳо занг зананд ва дархостҳои худшона муроҷиат кунанд. Ба иттилооти ин ниҳоди давлатӣ ба муҳоҷират барои машварат ва роҳнамоӣ ба ҳалли мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ, рафъи саривақтии он, қабули дархосту муроҷиатҳо, расонидани ёрии ҳуқуқӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар қаламрави Русия телефони бовариро роҳандозӣ менамоянд. Гуфта мешавад ки телефони боварӣ тибқи тартиботи муайяншуда дар вақти корӣ аз соати 9 саҳар то соати 6 бегонӣ кору фаъолият мекунад. Ёдовар мешавем ки тибқи иттилооти мақомоти расмии Русия, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни ҳамаи муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд, аз ҳама муҳоҷирони пешсаф ба шумор мераванд. ин ниҳод тафсилоти мақомоти Федератсияи Русия мешавад. Ва инчунин гуфта мешавад ки рақамҳои боварие ки дар ин ҷо қайд карда шуд, рӯзҳои наздик пешкаши муҳоҷирон карда мешавад ва муҳоҷирон метавонанд ҳамарӯза аз соати 9:00 то соати 18:00 муроҷиат намоянд. бародарони азизу гироми қадре ки дар Федератсияи Русия қарор дорем, ана ҳамин рақамҳое ки бояд пешкаши муҳоҷирон карда шавад, дар ҳолате ки агар боз дар информатсияи нав рақамҳо навишта шид, худо розӣ бошам, мо дар видеои оянда ё ки дар ягон видеои дигармон ана ҳамун рақамҳои боварие ки барои муҳоҷирон пешниҳод мекунанд видео мекунем ва рақамҳои телефона баҳри шумо пешниҳод мекунем. ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ ва барои мора тамошо кардантон. акнун комментарияҳоро мехонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Шеҳрзод нависондай. Ака, ассалому алайкум. Обод бошӣ. Як савол буд. Ман дипломи ҳуқуқшиносиро дорам. Яка писарам барои ба кор даромаданом мара ба кор қабул мекунанд мақомоти ҳифзи ҳуқуқда. Бале бародари азиз, барои ба кор даромадан ба кор қабул мекунанд. Ва як чиза фаромӯш накунед ки вақте ки дипломи ҳуқуқшиносӣ дорӣ, айни ҳол дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла прокуратура ва суд бояд барои ба кор даромадан военни билет дошта бошӣ. Муродов нависондай. Акаҷон бозӣ прямои эфир мешавад. Бале, финали конкурс рӯзи 12 октябр соати 21:00 баргузор мешавад. Интизор бошед. Як каси дигар нависондай. Оилаам ба Россия сафар дорад. Ман барои бекор кардани акти никоҳамон аризаи худро наметавонам дар вақташ расонам. Чӣ кор бояд кунам?
дар ҳолате ки шумо акди никоҳи худро бекор карданӣ ҳастед ва агар яке аз тарафҳо дар муҳоҷират ки қарор дошта бошад ба будани шоҳид, яъне ки ба воситаи давернус ба номи ягон кас равон кардан ҳамун шахсияте ки ҳузур надорад дар ҷош одаме ки давернус дорад метавонад ки иштирок кунад. Як каси дигар навишондаи акама телефон кредит гирифтам, думоҳаша наспоридам, чӣ гап мешида бошад? Пешакӣ раҳмат. Телефон кредит мегирен ё ки 10,000 و 20,000 аз корона кредит мегирен, шумо уҳдадорен ки қарзи худтона пардохт кунед. дар ҳолати пардохт накардани қарз шуморо ба суд метиҳанд. Як каси дигар навишондаи акаҷон мара муҳлати мигратсионим 3 моҳай. Қапиданам коркунои адел айма работа буд. Меган ки 1 моҳ гузашт. То бояд мекарди документ. 3 рӯз муҳлат. Ай Москва берун рафт гуфтанд. Ман метавонам граница равон. Мешавад да кор нақапиданам акаҷон. бародари азиз, фарқ надорад ки берун аз кор меқапанд. Вақте ки мигратсиони карта работа мебошад, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бигирен. барои патент нагирифтан, барои кор накардан шумо мигратсиони картаи работа нагирен. аввалан барои мигратсиони картаи гос бигирен, баъд вориди Россия бошед. ҳамин чизоро хуб ба назар бигирен ки дар ҳоле ки мигратсиони картаи работа дорӣ, ту корам накунӣ, бояд патент дошта бошӣ. як каси дигар нависондаи ака мехоҳам ҷавоб диҳ. ҳамин ду фарзанддороро хизмат мебаранд ё ин ки не? нафароне ки соҳиби ду фарзанд ҳастанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акама двойной гражданинам. дар Россия омада повестка омадагӣ, ба времени прописка ҳамин чӣ хел мешавад. дар ҳолате ки официально ба номи шумо повестка меояд ва шумо аз повестка агар саркашӣ кунед, гражданствои шуморо аннулировать мекунанд. ин ҳамин қадар мушкилие. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум, акаи сорбон. барои патент кардан то чанд бор граница брои мешавад? барои продлит кардан дар назар дошта бошӣ. агар ту дар ягон ҷо кор кунӣ ва трудовой договор дошта бошӣ бо ширкат, бе граница гузаштан то 3 бора метавонӣ ки продлитиш кунӣ. як каси дигар навишондае ки ассалому алайкум, ака ҳамин депортатсияра ҳозир кушодаистам, посредникҳо ҳамин чизор рост бошад. депортатсияра ба сумда ҳеҷ ҷо кушода карда намешавад ва ҳеҷ чизам номумкин аст. касе ки сумтона мегирад, фребтон мекунад. тамом. як каси дигар навишондае: салом, хуби сози додар, билет доштум, телефоним шикаст, билетам гум шид, чӣ кор кунам? ҳамун рақамҳое ки билет харидагита ба ҳамун рақамҳо дар WhatsApp бинависон, бародари азиз, ва ҳамун рақамҳое ки дар номери билетат мондагӣ буд, ҳамун рақамҳоро рӯӣ кунед, дар поиски XL мезананд ва билетҳоятро рӯӣ мекунанд. айсар. як каси дигар навишондаи: ака гапи мара ҷавоб надодем. шавҳари ман 4 писар дорад, ман 1 писар ва 1 духтар. меган писари мара хизмат мебаранд. илтимос ҷавоб диҳед. апаҷон, агар хато накунам, дуюм бора ё сеюм бора ба ҳамин саволи шумо ҷавоб додаистам. аз шумо 1 фарзанд, 1 писар боша, агар писари шумо ба хизмат даъват намешавад, 1 писар ба ҳисоб меравад. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум, ака ҳамин хизмати ҳарбӣ то чанд солаҳай? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то синни 27 солагӣ мебошад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.